салом алайкум дӯстон, мардум подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 27 феврали 2026 сол мо дӯстон дар шаҳри Кулубем, дар қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзорда қарор дорем. Бача азиз, Чаманзор 1 як хонара наворатон мекунам, хушрӯ тамошо кунем бо диққат. хона просто дӯстон хай бо тамоми санъат шай акада сум дар кор савдош мекуна. масъалаи овош нигоҳ кунем бачаҳо. ана ҳами чик дестен кунем ҳамиҷа бача азиз. овай ов нишонтон батам. ин ҳамин дӯстон калодиси овай. хито медонем ки ҳами ҳози овора либоҷо тақсим кестан тариқи учочик овай бача азиз. поёнтарда мешавад масҷид у тараф ита мегардем, прямо мерем ягон гидета 200-300 метр мактаби навкадагие бача азиз. дар инҷа дӯстони азиз маҳаллаи обод, ҳама мардум зиндагӣ доранд. нигоҳ кунед ҳами ова ҳози бачаҳо ҳуи каги нестанд ки овора гузаронда тариқи ҳам турбо ҳуи накадян. ҳуи кана иншоалло бо беҳтарин мешавад. пака ова вадаво зордасе бача азиз. ҳами чизе ки дорем дӯстон барои реклама ку дар WhatsApp ма рӯй кунем. WhatsApp ма рӯй кунем шумо ҳамин мошинҷа дар хизмат шумо иншоалло секунда мерем видеош мекунем, ҳаракат мекунем дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортонро ҳал кунем бача азиз. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дӯстон нигоҳ кунед, навора по-братски максимални дастгирӣ мекунем. агар хоҳем ки ҳамин хонаҳои арзон дар канали мо зиёд шава, масоати 6.5 сотиқ замин дорад, гирдаш пони маҳкам кардаги дӯстон азиз. дароҷа ҳоҷатхона барашта хоб аловхона ҳаста дӯстон, анҷомхона мегенша. иҷода баняй бачаҳо, бари хона баня, як хона ду хонаи аднаскардияй. дар инҷа бо дӯстон азиз кухни дора. хулоса далчи навор аст. нигоҳ кунед дарвозаи фасон часпондагиай. ҳавли ҳамвор дӯстон, ҳавли ҳамворай. лайко хати поддержка мекунем. рақамҳои соҳибхона рӯи экрантон далчи маълумот занг мезанед дӯстон азиз. аввалу тарафа нишон дем, баъд дохили хонаҳоро. ҳеҷ қилида бачаҳо азиз, баъд вақте ҳамаи сохтмон шидак пака ова вадовоз ки меёра клеёнка монданда ов рехтан барои стройка. болои баня дӯстон нигоҳ кунед, кришаи фасончакагиай, мақсад барои ягон чизтона мемонед. ина дӯстон ҳаю тараф фони маҳкам. иҷада дӯстон азиз ҳоҷатхона дора, баъд аловхона дар иҷа. чишмондак тарафи кухни мерем бачаҳо, кухни. иҷаш баня дӯстон азиз. банячаи фасон беҳтарин баня кардагиай. иҷа ҳавли стяжка, ҳавли ҳамвор дӯстон, хушрояк фасон. ана иҷа бачаҳо азиз мешава масъалаи кухнии мо. ина дӯстон азиз кухни беҳтарин, кухнии калон хушро. ина дӯстон азиз кухни. иҷа мешава дӯстон хонаи яким мо. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. хонаи яким бачаҳо азиз, ина хона яким. хона падъабои тайёр дӯстон, падъабои хона тайёр кардагиай. ина светошон ҳаста дӯстон, падъабои тайёр кардаги. чанд ба чанд боша? 1 2 3 5 ба 5 бачаҳо азиз. хонаи 5 ба 5. ина болора нигоҳ кунед чӣ хел чӣ кардиян. хеле ира чӣ меган? DSP меганам хеле хулоса. ай болои DSP андова кардагия бачако. хайна чорниёш, ина свет укличател. дарош наки дарои қиматӣ бачаҳо гуфтам монем. дар тирезаҳои қиматӣ часпондагия бачако азиз. ай сабаби мақсад хона гирифта мега дар ноҳияи восе и хонаи клуба савдо мекунем. ҷои кори ака дар ноҳияи восе будастай. мега ки хай дурай мега ба ҳам қоти савдош кесем. бисёре мега ки чӣ ба савдо мекунед, чӣ ай кадом сабаб савдо мекунед, хай ба ҳам қоти бача азиз. чизе ҳастай гуфтесемтон ба дили пар дӯстон. инам хонаро ҳозир холӣ кардем. ина марамат занг зап гиринаш. ина потолокш, ина трезаш хелай баъд бо мешава. ай ҷабо ҳуям карда метонед, хулос хел ҳуиш мекунед. хоб яъне ки хонаи соз бачаҳо бигем хато намекунем иншоалло. кадом метавон мегирен оштон шава. нархи созе бача азиз. ҳами
خونه دوستان باز من نرخ شگب میزنم دیگه ارزون نمیشوه بیهوده ناراحت شو نکنیم بچه فقط همین سومی نقد در کره میگه یگان گرام مسئله ارزون شویش ناراحت نکنین آدرس شهر کلوب قطعه 6 محله چمنزور 1 خب ایامجا تو وокзал کلوب دوستان عزیز اگر خطا نکنم همین یگان 2.5 کیلومتر راه مسافت داره ایجا ماشینای مایده 2 سومون در وокзал کلوب میروه ای وокзал با اجاره 3 سومون کمتر راه نشبه با هم خاطر بچو چیزی که هست گفتستم چیزی هست گفتستم بچو نگاه کنید گیردش پونی محکم فسان خشرو اینا هیچ بانیا کدو میتون میگیرین آشتان شوا رقمای صاحبخانه رو اکران شما نرخ 185,000 سومانی دیگه ارزون نمیشه بچو 185,000 سوم سومی نقد زنده در کارای خلاصه سوداش میکنن لایکاتون نگذارین در کانال подписаться کنین رقم را گذاشتم برای قبولی رکلام چیزی که داریم بدیل پر دوستان مرور خدا خود اومدم که نوار میکنیم پیشنهادتون میکنیم بچه‌ها زنده و سربلند باشین رحمت که ما را تماشا میکنین چیسته با چیسته 27 فوریه 2026 ساله بچه‌ها هی بچه‌ها گوداگ نگاه نمیکنه آدم اونجا بوشته زنده باشین بچه‌ها عزیز